дар Тошкент нақша доранд ибодатгоҳи буддоӣ бисозанд. Туркманистон 1 миллион фунт стерлинг барои роҳи пойга. Табақаи миёнаҳол дар Тоҷикистон $37 дар як моҳ. чӣ тавре ки Подробно УЗ ба ҳукумати пойтахт такя карда иттилоъ медиҳад, дар Тошкент нақша доранд ибодатгоҳи буддоӣ бисозанд. ин дар натиҷаи гуфтушунид байни сафири Ҳиндустон Сантош Ҷа ва ҳокими пойтахт Ҷаҳонгир Артихоҷаев маълум шуд. зимни мулоқот Сантош Ҷа аз раиси пойтахт дар як қатор масъалаҳо хоҳиш намуд, ки мусоидат намояд ва ба муносибати 150-солагии зодурӯзи Маҳатма Гандӣ ифтитоҳи муҷассамаи ӯ кӯмак кунад. инчунин аз тарафи ҷамъияти Ҳиндустон барои ҷудо намудани замин барои сохтмони як ибодатгоҳи буддоӣ дархост шудааст. дар навбати худ шаҳрдори Тошкент Артихоҷаев омодагии худро барои мусоидат намудан дар ҳалли ин масъалаҳо, ки дар доираи салоҳияти ӯст, баён намуд. хабарнигори хабарҳо оиди шарҳи қазияи мазкур ба блогери маъруфи исломӣ Маҳмуд Абдулмӯмин муроҷиат намуд. Лекин O'zbekiston имрӯз ҳарчанд кишвари O'zbekiston ҳамчун кишвари исломӣ бошад ҳам, дар он сиёсати секуляристӣ татбиқ мегардад ва режим на танҳо барои сохтмони ибодатгоҳи буддоӣ, балки барои сохтмон ва кушодашавии марказҳои дилхушии гуногун ба монанди клубҳои шабона, казино ва ғайра, ки дар он ҷо ба таври пурра бадахлоқӣ паҳн мешавад, ки дар натиҷа ба вайроншавии ҷомеа мебарад, мусоидат мекунад. аз ҳама таъаҷҷубовар он аст, ки режими O'zbekiston инро бо дунявият ва демократия сафед намуда, ҳамзамон кушодашавии масҷидҳоро манъ карда, бо набудани ҳуҷҷатҳои зарурӣ шарҳ медиҳад. ruxsat bermaydi. Desa, ruxsatga hujjatlari to'liq emas ekan. Mana shu masjid davlatning puli bilan emas, xalq yiqqan pul bilan. Туркманистон барои хариди андӯдаи пойгаи асбдавонӣ аз ширкати англисии Andrews Bowen Limited бо маблағи 1 миллион фунт стерлинг супориш медиҳад, иттилоъ дод ҳафтаномаи Blackpool Gazette. ширкати мазкур то саршавии мавсими асбдавонӣ бояд бо ҳаҷми 10 тонна масолеҳ ба Туркманистон ирсол намояд. тибқи гуфтаҳои соҳиби ширкат, додугирифт дарҳол ба вуқӯъ пайваст ва супориш бояд дар муддати кӯтоҳ ирсол гардад. андӯдаи мазкур аз омехтаи қум, мум ва лифҳои синтетикӣ иборат аст. чӣ тавре ки яке аз намояндагони ширкат қайд кард, сарфи назар аз он ки дар Туркманистон биёбон вуҷуд дорад, қумҳои қарақум аз сабаби донаҳои даврашакл доштан барои пӯшидани пойгаи асбдавонӣ мувофиқ нест. ғайр аз ин, ширкати Andrews Bowen Туркманистонро бо таҷҳизоти нигоҳубини андӯдаи пойгаи асбдавонӣ таъмин мекунад. бояд қайд кард, ки ҳар сол дар Туркманистон моҳи апрел рӯзи аспи Ахалтекин ҷашн гирифта мешавад. дар ин моҳ дар тамоми қалъанови кишвар ҷашнвораҳо ва пойгаҳои асбдавонӣ баргузор мегардад. баъзан дар мусобиқа раисҷумҳур Қурбонгулӣ Бердимуҳаммедов низ иштирок меварзад. ёдрас мекунем, ки тӯли чанд соли охир кишвар бо сабаби сатҳи пасти зиндагӣ ва камбизоатӣ дар рейтингҳои мухталиф қарор дошт ва соли гузашта сокинони маҳаллӣ аз нарасидани маҳсулоти асосии ғизоӣ борҳо шикоят карда буданд. ҳар чорумин тоҷикистонӣ дар як моҳ $37 харҷ мекунад ва ин нишонаи табақаи миёнҳол аст. чунин арзёбиро Оҷонсии омори назди президенти Тоҷикистон изҳор намуд, менависад Радиои Озодӣ. ба ақидаи ин ниҳод, шахсе дар Тоҷикистон ба табақаи миёнҳол шомил аст, ки дар як моҳ беш аз 356 сомонӣ, яъне $37 харҷ кунад. аз рӯи ин меъёр 24% аҳолии Тоҷикистон ба табақаи миёнҳол шомил ҳастанд. вале агар ин меъёр бо мизони табақаи миёнаи ҷаҳонӣ қиёс шавад, табақаи миёнҳоли Тоҷикистон дар хориҷа камбизоат ба шумор меравад, қайд мекунанд коршиносони маҳаллӣ. дар арзёбии некӯаҳволии мардум, Оҷонсии омори назди президенти Тоҷикистон на сатҳи даромад, балки хароҷоти моҳонаро ченак қарор додааст. сардори шӯъбаи омори демографӣ, шуғли аҳолӣ ва омори иҷтимоии Тоҷикистон Абдувалӣ Қулов гуфт: бинобар маълумоти охиринӣ, ки дар даст дорем, марзи табақаи миёнҳоли аҳолӣ 356 сомонӣ муайян шудааст.
Ya'ni oilai ki har uzvash mohi az 356 to 567 somoni mablag' masraf mekunad, ба табақаи миёна дохил карда мешавад, қайд намуд ӯ. онҳое ки дар як моҳ аз 567 сомонӣ бештар харҷ мекунанд, ба арзёбии оҷонсии омор табақаи дорои аҳолӣ маҳсуб мешаванд. вале агар сатҳи хароҷоти табақаи дорои аҳолии кишварро бо мизони табақаи миёнаи байналмилалӣ қиёс кунем, маълум мешавад ки табақаи дорои тоҷикистонӣ дар хориҷ камбизоат ба ҳисоб меравад. زندگی رو پیش بردن در کار بعد گفتن که هم خیلی аммо шумораи миёнҳолон ҳадди ақал 3 соли охир дар сатҳи 24% боқӣ мондааст. алишери камолиддин, ронандаи таксӣ дар шаҳри душанбе мегӯяд, агар меъёри 356 сомонаи оҷонсии оморро ба инобат гирем, ӯ ва 2 узви оилааш ба табақаи миёнҳол ворид мешаванд, чун хароҷоти ҳар узви хонаводааш аз ин бештар аст. бубинед, ман барои писари хурдам ҳар моҳ 300 сомонӣ танҳо барои уребчааш сарф мекунам. хароҷоти моҳона аз 2000 сомонӣ зиёд аст. аммо ман дар мошини иҷора таксӣ меронам, иҷоранишин ҳастам. аммо пули ёфтаам барои ҳамин харҷҳо ва хариди хӯрок сарф мешавад. намедонам акнун ман камбизоатам ва ё миёна. албатта ба ҳаминаш ҳам ба Аллоҳ шукр мекунам, мегӯяд Алишер. شکران خدا یه روز نشد یه روز میشه. منم خیلی زندگی